ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо жемпурҳои туркиро нишон медиҳем. Жемпурҳои туркӣ новинка. пеши ҳамин тамошо шумо як лайк мемонед, мо навора хушрак барои шумо пешкаш мекунем. Лайк мондед, рафтем. Марҳамат бинен, ё остинош вообще дига хела, остинош хел дига хел каган модаша. Кисошам хели манжет никагия, сош манжет никагия. Як аҷибот е, то размери 56 мешавад. Касе ки то размери 56 мепуша, марҳамат занг бизанад. Инеҷада қариб 10 та расидкаш ҳаст. Инами расидка ки то поёна анамиён, аямиён. Фирмаи тозаи Туркия. Касе яки маъқул мешавад, метавона ки скриншот куна, маъқулша партоя. Фирмаш Ҷимай ном дошта. Ҷимай то размери 54 пуш, ай 48 то 54 пуша метавона ки омада харидорӣ куна. Бозя размерош то 54. Ина расвиткош. Расвиткои ки шумо дидестед, ҳамаш аями марка. Ина марҳамат бинен, нархи ё 350 сомонӣ. 350 сомонӣ. Материал маълум ай ки зур ай, материалш нехеле бофтагӣ меган ёра. Ба дараҷаи аю дигарош фарқ мекунад. Ҳам ё ҳаст оригиналош ё. Бо ҳаст ӯзбекиш аст ва ё намешаванд, камтар арзонтара. 250 сомон, 300 сомон ва ё ба ё никогда намебирем. Ина як бурга айдур мегирам ки шумо дарозиш як 10 аст ё ки як 10, як 20 нам хеле аст дароза. Хеле айзону поёне поёнтара. Ана чизи дигаре ки мо шуморо мехоҳем нишон будем, анами шубачои тозаи гуанжоу ҳастанд. Нархи ё 800 сомон. Тозашай гарантия қатӣ 50 то 60 пуша метавонед ки занг бизанед, заказ кунед. 800 сомон. Апамира якташа бирорем партиен ман нишон бутам ай пеш. Иноз якташа ай пеш ман нишон метам. Ватарам хел бихапинаш. И ғавсиш ба дараҷаи ули ғавса. Ина бинед чанд та ғавса. Хел дар пешаш чӣ дорад? Айдарон ҳам ина бинед. Айдарон чӣ хеле? Айдарон ни хеле? Ангоркаи тоза ҳай. Ангорка шубоҳои ба дараҷаи ули фасонанд. Нархаш 800 сомонӣ ай. То размери 60 пуш метавонед ки занг бизанед. Ина марҳамат. Ҳама ҷоша нишон додам. Ина остинош хел духтагӣ ай. Атмош боша кнопшия. Ина кнопка дора. На берун наметавад. Ам боло да якта чӣ дора? Якта замок дора, тамом дига. Поёнаш ҳамаш кнопка айдарона. Ина пака ҳози 3-4 расидка дига шундаге. Сияҳ дора, коричневӣ дора. Баъд ицве чи ай? Молочный кофейный анам хеле. 100% чизи гарантиядор истеҳсоли гуанжоу хитой. Тозаш фирмени. Боқи сарбаланда обод бошем. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунем. Худоҳофиз.